ассалому алайкум тамошобинон ва шунавандагони азиз. мавзӯи имрӯзаи мо фоидаҳои алоқаи ҷинсӣ ба организми инсон мебошад. пеш аз он ки мавзӯъро оғоз кунем, мехоҳам ба самъи шумо сухан карда бошам. гӯянда, шунаванда ва ба дигарон ана ҳамон хабарро расонанда ҳама баробар савоб мегиранд. яъне ки агар сухани нек бошад, сухане ки ба роҳи рост шахсро роҳ нишон диҳад, савоб мегиранд. аз шумо ҳам эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки ҳамаи ана ҳамаи видеоҳое ки шумо тамошо карда меистед ба дигарон низ равон кунед, то ки дигарон низ аз ана ҳамин маълумотҳое ки мо медиҳем бохабар бошанд. маълумотҳои мо факт доранд, яъне ки инҳо исбот шудаанд. мо ана ҳамин маълумотҳои исботшударо гирифта ба самъи шумо ҳамаашро ҷамъ карда мерасонем. барои ана ҳамин ба дигарон ҳам расонед. хуб, мавзӯъро оғоз мекунем. алоқаи ҷинсӣ ба организми инсон хеле фоидаи калон дорад. масалан, яке аз фоидаҳои онҳо муқобилият бо вирус мебошад. он вирусҳое ки дар организм пайдо мешавад, муқобилият нишон медиҳад, яъне ки дар таркиби хуни инсон антителаҳо пайдо мешавад ки онҳо сафедаҳое мебошанд ки бар муқобили вирус зӯроварӣ карда вирусро чӣ нест мекунанд. дуюм фоидааш алоқаи ҷинсӣ ба мисли варзиш аст, яъне ки мушакҳои бадани инсонро ҳаракаташро боқувват, яъне ки зур, қавӣ мегардонад. сеюмаш ожангҳоро кам мекунад. он ожангҳое ки дар инсон дида мешавад, дар таркиби хуни инсон моддаҳои эстроген ҳосил карда ожангҳои инсонро кам мекунад. чорумаш ба худбовариро зиёд мекунад, яъне ки дар ҳар коре ки мо пеша мекунем, инсон ба худаш бовар ҳосил мекунад. панҷумаш бошад алоқаи ҷинсӣ фишори хун, яъне ки давлениро дар ҳолати нормалӣ нигоҳ медорад, яъне ки пастшавию баландшавии онро як шароити мӯътадилба нигоҳ медорад. шашумаш бошад устухонҳоро боқувват мекунад, яъне ки моддаҳое ки ба таркиби устухонҳо лозим аст ҳангоми алоқаи ҷинсӣ, ана ҳамон моддаҳо зиёд шуда устухонҳоро боқувват мекунанд. ҳафтумаш бошад гирифтор шудан ба касалии саратонро камтар мекунад, яъне ки ба касалии раг гирифтор шуданро кам месозад. ҳаштумаш бошад таъби инсонро хуш менамояд ва дар навбати худ барои фаъолияти кории инсон таъсири мусбӣ мерасонад. яъне ки одам агар хушҳол шавад, кораш ҳам серҳосилтар мешавад. нӯҳум саломатии инсонро хуб мекунад ва одамро зеботар мегардонад. даҳум вазъи узвҳои алоқаи ҷинсиро ва коришоямии онҳоро хубтар нигоҳ медорад, яъне ки ҳарчи зиёдтар алоқаи ҷинсӣ намояд, ҳамон қадар талабот ба алоқаи ҷинсӣ зиёд мешавад. ёздаҳумаш бошад барои кори дил фоида дорад. вақте ки дил кораш нағз хуб мешавад, гардиши хун дар рагҳои хунгард беҳтар мешавад ва чӣ хеле ки дар боло зикр намудем, ба бемории фишори хун шудан камтар мешавад. дувоздаҳум хоби инсон беҳтар мешавад, яъне ки ба роҳат хоб меравад. сенздаҳум даст ба ҷиноят камтар мешавад ва хоҳиши таҷовуз кардани ягон нафар аз байн меравад. чордаҳумаш бошад дар корҳои инсон баракат зиёдтар мешавад. понздаҳум наслҳои нав ба дунё меоянд ва барои бунёд кардани оила фарзандон замина мегузоранд. шонздаҳумаш бошад боварӣ ва меҳру муҳаббат байни
ҳамсарон зиёд мешавад. 17-умаш бошад, умри инсон зиёд мешавад, яъне ки ҳангоми ба алоқаи ҷинсӣ машғул шудан, чӣ қадаре ки бештар машғул шавед, умри инсон ба гуфти олимон 10-15 сол зиёд шуданаш мумкин аст. як сухани дигар ногуфта намонад ки олимон инро ҳам исбот карданд, яъне ки дар як ҳафта 5-6 маротиба ба алоқаи ҷинсӣ бояд машғул шуд. аз ин зиёд ба организми инсон метавонад зарар дорад. зарарҳое ки мерасонад масалан инсонро камақл мекунад, лоғаршавӣ дар инсон мушоҳида карда мешавад, иштиҳо суст мешавад. ин буд каме маълумот дар мавзӯи фоидаҳои алоқаи ҷинсӣ. ба канали мо обуна шавед, ба видео лайк монед, комментария нависед ва ба дигарон равон кунед. ҳамеша мову шуморо худо дар паноҳаш нигоҳ дорад. саломату бардавом бошед.